ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол, кӯчаи Исмоилов гуфтагӣ ҳастем ки Исмоилов хай бо аниқ қадам мегирем. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ҳастад ки 3 дар хона, 1 та калидоруча, ошхона, баня, ҷои, яъне ки оғлан болои ҷои гов мол доранд ки аладелна ва ҷои ҳезмхонашам ҳастад. Дӯстон, хона коробка ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам ҳастад, яъне ки дарахтони мебандиҳа доранд, дарахтони мебандиҳанда ҳам дорад. фақат дару тереза хали шикаторш мондагӣ ҳастад, дигар ҳамаҷош 100% тайёр ҳастад. бо нархи 150 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мешавад. дар инҷа об свет дорад, обуш 100% мегӯяд ҳастад. дӯстон, срочна бо нархи арзон мега 150 000 сомон боз муомила мекунем. мега кадоми шумо агар хел хона дар кор бошад, рақамошон дар поини видео ҳастад, метавонед ки занг занен, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона гирем. фақат лайкотона мондан гирем ва силкаи видеонавори моро дар имо васабтон падлиста кунед. раҳмат барои дастгиритон. то охираш тамошо кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар тарафҳои жил пром гуфтагӣ ҳастад, назди мактаби 43. жил пром ҳамихе маълумот ҳастад. хай кадомтон мехаред, аниқ кадам мегирем. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ҳастад ки як 3 дар хона фундамент, қатъи як калидорш духтагӣ тайёра ки фундаментра баландиш мега 1 метр. дар инҷа об дора мега, дар дуни замин инҷа об мебиёд бо як камаи дига сангам қатъишон ҳаста мега срочна бо нархи арзон мефурӯша мега соҳибшон. ядо бардорем ки ҳам хали замини арзон пистадан аз шаҳри Кулоб замини холӣ на ба шумо вариантҳои хуб. агар ки харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумотша аз рақамҳои поён бода гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Зарафшон, лаби рода қарор дорад. якхонага квартира ҳастад ки не ки духонагаш кардагӣ ҳастанд. дар дуюм ошона қарор дорад 37 квадрати метр ҳастад. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом адени ҳастад ва балконам дорад ки балконаш 11 квадрат ҳастад. кӯчаи бобо ҳамдам гуфтагӣ ҳастад. Зарафшон, кӯчаи бобо ҳамдам, ремонти замонавӣ, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. темиз консали ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад ки ҳама чизи лозимиш ҳастад. срочна бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегӯяд савдо ва муомила мекунем. мега соҳибшон, яъне ки нархаш мега маслиҳат карда бо арзон мекунем. вариантҳои алишам ҳастад, мега ба ягон квартира новостройка бошад, яъне ки калонтар бошад, мега ягон духонага, сехонага, яъне ки квадратшон яъне калонтар бошад, мега алишам мекунем. марҳамат, дигар маълумотша аз рақамҳои поён бода гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи фириштӣ гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон, деҳаи фириштӣ. маҳсулоти заминашон бошад 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона, қатъи як калидор, ошхона, баняшам омода. ремонти средни ҳастад. ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда дорад. об светшам ҳастад. ошхона, банямаш қоидавӣ мегӯяд соҳибшон. обуш мегӯяд пайсери қатъи соҳиб ҳаст. бо нархи 220 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем. мега срочна мега сум дар кора ва ҳам хотири фурӯшдани подвалам доштад. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамихе хонаи замин дар кора ҳастад, марҳамат, рақамошон дар поини видео мондагӣ ҳастад, метавонед ки маълумоти пурраша аз худшон занг зада гирем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гирем, видеонавори моро падлиста кунед. шумо агар ҳам хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, магазин, мошин дошта бошед, барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо васаб роя кунед. мо фурӯшда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар гардиши птитса фабрика гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон, гардиши птитса фабрика. дӯстон, хай бо аниқ карда мегирен.
якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм ушуна қарор дорад. 38 квадрати метре ки обсвед дорад. хона люкс ремонт кардагиам мегӯянд соҳибшон. обсвед аста, телевизор, яъне ки кондитсионер, термоз, ҳамаи шуроитош муҳайё аста мега. фақат медори зиндагӣ мекунӣ. кресламаш 100% омода. бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем мега. нашуд мебелошон ягон чи гуфтагӣ нест, не нашуд кухни гарнитур хайбухтон анема ишам қадшо метяна ягон чи гуфтагӣ нест соҳибшон. дӯстон квартира ҷои нағз да мега соҳибшон. срочта мега. фақат одамони харидор занг занад мега. муомила дорад фақат дар назди квартира ё ки биён аввал бинен мега, баъд савдо мекунем. хона ремонт ҳамаш қоидавӣ омода аста. барома дигар маълумот пурша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат лайкотона хуш мекунем, мондан гирем. фақат лайк монед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аста. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа дар деҳаи гулистон гуфтагӣ аста соҳибшон. маҳсулоти заминашон 1 сотиқ замине ки ду дар хона қати якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона ҳамаш қоидаи ремонти замонави кардагӣ аст. рӯи ҳавлиш бетон ва калидорча гулҳои нав ҳамаш қоидави кардагӣ ки хона майдаи ҳавлиш не ки яъне ки ҷои нағз да мега. обсудиш бе проблемае. ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега ҳастай. баня, ошхона ҳамаш ремонт кардагӣ 100% мега соҳибшон. срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем. бо нархи 185,000 сомонӣ ки 1 сотиқ замин дорад. дӯстон ба кадоми шумо агар намхел хонаи замини лозима дар шаҳри бохтар деҳаи гулистон яъне ки райони гулистон гуфтагӣ аст хайбухтон аниқ карда мегирен. марҳамат дигар маълумотоша аз рақамҳои поёмода гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар кӯчаи айнӣ гуфтагӣ аст, яъне пеши СНГ, наздики СНГ, яъне ки ламанов аст. дӯстон кадоме ки медонад якхонага квартира аст дар 4 ошуна қарор дорад. 27 квадрати метре ки обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом отдельни аст. кондитсионер, термоз, ремонти замонави нав кардагӣ аст. дар пеши ҳамин квартира мега мактаб аст, университет аст, садик, магазин, яъне ки донишгоҳ ҳам ҳаст. дӯстон кадоме ки медонад бозори ҳоҷи шариф ҳам наздик аст. ҳамаи чизҳои лозимиш аст. срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем. 168,000 сомонӣ бозам арзон ва муомила мешавад. дӯстон ба кадоми шумо агарам хе квартира лозим аст, марҳамат дар рақамҳои поёмода метавонед занг занед. бештар маълумотша аз соҳиби квартира гирен. шумо агар хонаҳои фурӯшии заминӣ ё ки квартира ё ки замини холии мошин, магазин, чизе ки барои фурӯш барои реклама дошта бошем, маълумотша қати суратош роҳӣ кунед. дар видеои оянда мо фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар рега наздики бозор гуфтагӣ аст, пеши вокзал, пеши чойхона. амихел маълумот аст. маҳсулоти заминашон 2 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня, сарай, дегдонхона отдельни дорад. ҳавлишон хай майдатар аст, не ки хонаҳо 4 дар хона аст ки кати калидорш ҳамаш аст. ремонти средне барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр аст. гирди хона полни худ маҳкам мега. оби шаҳрӣ ҳаст, свечам қоида фақат медорем зиндагӣ мекунем. мега ки бо арзон мекунем мега. срочно мега сомдар кунем. бо нархи 250,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон. ҷои нағз мега соҳибшон. ба кадом бардоре ки дӯстоне ки ҳамин хел хонаи назамин дар аз шаҳри регар марҳамат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар регар мешавад. дар 1 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. новостройка дом аст. духонага квартира дар 4 ошуна қарор дорад. 67 квадрати метре ки обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термоз отдельни аст. кондитсионер, ремонти замонави кардагӣ ки дӯстон ки дар хона айни ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ надорад. фақат срочно мега сумдар кора мефурӯшем. бо нархи 260,000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомилаш дар назди квартира мешавад. вариантҳои алиши ҳам аст. ягон мошинои соз бошад мега ба мошинам алиш мекунем мега соҳиби квартира. духонага квартира 67 квадрати метр 260,000 сомонӣ. марҳамат дигар рақамҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо поёмода дӯстон азиз гиред. шумо агар ҳамин хел квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки замини холии мошин, хонаҳои заминӣ чӣ хеле ки набошад, барои реклама, барои фурӯхтан метавонед ки маълумотоша қати суратош дар номери имо васаи мо роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор
аниқтар маълумотша нагуфтан дар кӯшай худатон мегирад аниқ када. خب محصولات زمینشون 7 سوتک زمین دارد که 5 در خونه کردگی تیاری 70% است که در توریزش نوچسبونده میگه سوشون یک تا کلیدور هم دارد بانیا آشخونش در درون همین خونه هست 7 سوتک زمین 5 در خونه آب سویت هست میگه سروشون میگه میفروشن با نرخ 200,000 سومانی که بازم ارزان و معامله میشود پروژه نازل میگه درونش میگه کلیدور همش عدل کملاتوی یعنی که 100% درونشون کالون است دوستان خاطرتون انی قدم میگیرین با کدام شما اگر خیلی خونه لازم است مرامت رقمشون در پایین ویدیو است میتونید که انی قدم گیرین از شما فقط خواهش که لایک کنن موندن گیره و سیلکای ویدیو نوار مورد در واتساپ ایمو تو پادیسا کنین رحمت برای دستگیریتون کвартира فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر وحده در تریتوری رایون شمیگه لبی رود انیقتر شما گفتم پیش یک کدام چایخانه دارم خیلی جدا دوستان عزیز خیلی بختون انی خدمت میگیرین دو خانه کوارتیر است که در پنجم اوشونه قرار دارد 43 کوادراتی متر آب سوی دارد آشخانه حاجتخانه حمام همش عدل نیست با برای بانیش میگه در بیرون میگه بوچکا موندگی است در بالای کریش میگه آبش میگه پاسیانی برای بانیا آب دارد یعنی که بوچکای کلان موندگی یک تونگا خیلی بوچکا دارد همه شرایطش مهیا میگه ریموت میگه ناو کدگی یعنی که مبل هم خیلی چیزا هم دارد با نرخ 260,000 سومانی فروخته میشود که سودا و معاملهش میگه در نزدیک کوارتیرا با کدام دوستانی که از شهر وحده دارن خیلی کوارتیرا لازم است مرامت رقمشون در پایین ویدیو است که میتونید فقط انی خدا خودتون گیرین فقط دوستان عزیز اگر ویدیو نوار با شما معقول شده باشه فقط لایکتون موندن گیرین امکان دوست باشین بعد همین سیلکای ویدیو نوار رو در واتساپ ایمو تو پادیسا کنین با شما چی خونه زمینی کوارتیر که در کور است در کامنت نویسید و البته که در ویدیو آینده یعنی که با شما پیشکش میکنیم خونه های گفتگیتون کвартира فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر خوجان در 12 میکرورایون مفتگی است صاحبشون دو خانه کвартира است که در پنجم اوشونه قرار دارد 50 کوادراتی متر است آب سوی دارد آشخانه حاجتخانه حمام عدل نیست ریموتی بهترین مبل ها دیوان کریسل قویدوی در پیش کوارتیرا میگه مغازین وحدت و مثلا صدیق مکتب میگم خیلی چیزا نزدیک است استانوکای نو یعنی که ماشینا میگذارن جای نازل میگه детский сад школа همش قویدوی با نرخ 275,000 سومانی فروخته میشود که بازم سودا و معامله میشود یاد دوستانی بودن که از شهر خودم خیلی کوارتیرهای نو بودن که کوارتیرهای ساز ریموندی قویدوی باشد ارزان پشت بودن اینا با شما وارینت که دو خانه کوارتیر 50 کوادراتی متر است با کدام شما اگر لازم است مرامت رقمشون در پایین ویدیو است میتونید که معلومات پورش از امین صاحبشون یعنی که زنگ زدتون گیرن شما اگر هم خالی کوارتیر فروشی زمین ماشین مغازه چیزی که برای فروش داره میتونید معلومات خاطر صورتش روی کنیم و در ویدیو آینده فروش دا رکلام داده می‌کنیم دوستان این بود 12 خانه فروش که ما پیشکش شما کردیم تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما